Салому алайкум, дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам. Имрӯз, 28 апрел, Бонки миллии Тоҷикистон 1000 рубл 160 сомон, Спитамен банк 1000 рубл 160 сомон. 28 апрел, Коммерсбонки Тоҷикистон 1000 рубл 160 сомон, Банки Эсхата 1000 рубл 160 сомон, 100 доллар 1239 сомон. Перевод ба бонки Хумо 1000 рубл 160 сомон, 100 доллар 1240 сомон. Перевод ба бонки Имон Интернешнл 1000 рубл 160 сомон. Орион бонк 1000 рубл 160 сомон, 100 доллар 1249 сомон. Спитамен банк 1000 рубл 160 сомон, 100 доллар 1200 сомон. Амонат банк 1000 рубл 158 сомон, 100 доллар 1247 сомон. Перевод ба банки Алиф 1000 рубл 160 сомон, 100 доллар бошад 1215 сомон. Лайкҳоро пахш кунед ва обуна шавед дар канали мо. Морам ҳаракат мекунем, ки беҳтарин видеоҳоро пешкаши шумо гардонем.